қимматтарин тӯй дар ҷаҳон. Дар шаҳри Мумбаи Ҳиндустон 2 рӯз қабл қимматтарин тӯи дунё баргузор шуд. Ананд Амбани 29 сола, писаре яке аз сарватмандтарин афроди ҷаҳон, Мукеш Амбани ва Ритхика Мерчанти 29 сола, духтари роҳбари ширкати дорусозии Encore Healthcare Врен Мерчанти баргузор шуд, ки тӯи аср эълон гардид. Ин тӯй 7 моҳ идома кард. Тибқи ҳисобҳои ғайрирасмӣ, хароҷоти тӯй аз ҷумла чорабиниҳои пеш аз аросӣ ва дигар ҷашнҳои марбут ба тӯй аз 300 миллион то 600 миллион долларро ташкил карда. Тибқи ҳисобҳои ғайрирасмӣ, хароҷоти тӯй аз ҷумла чорабиниҳои пеш аз аросӣ ва дигар ҷашнҳои марбут ба тӯй аз 300 миллион то 600 миллион долларро ташкил додааст. Мукеш Амбани, падари домуд, муассис ва директори ширкати Reliance Industries, дар рӯйхати сарватмандтарин одамони ҷаҳон дар ҷойи нуҳум қарор дорад. Сарвати ӯ 116 миллиард долларро ташкил медиҳад. Дороии падари арӯс Врен Мерчант тақрибан 100 миллион доллар гуфта мешавад ва ширкати ӯ Encore Healthcare тақрибан 2,5 миллиард доллар арзиш дорад. тӯй дар маркази намоишгоҳи ҷаҳонӣ дар Мумбай, ки ба падари домуд тааллуқ дорад, баргузор шуд. Дар миёни одамони машҳуре, ки ба тӯй омаданд, Борис Ҷонсон, Тони Блер, Ким ва Клой Кардашьён, Айшваря Рай, Приянка Чопра, Майк Тайсон, Ник Ҷонас, Луис Фонси, Билл Гейтс, Марк Цукерберг ва Иванка Трамп буданд. Ҷастин Бибер ва Рианна қабл аз тӯй дар консертҳои алоҳида баромад карданд. Дар ин тӯй домод ба 25 дӯсташ соати Apple ҳадия кард, ки нархи ҳар як соат 43,000 доллар аст. Яке аз дӯстонаш Шоҳрухан буд. Як гарданбанде, ки дар рӯзи тӯй истифода шуда буд, 10 миллион доллар арзиш дошт. яке аз шартҳои асосии иштирок дар тӯй ин буд, ки ҳамаи ороишоти иштироккунандагон бояд аз тилло ва бриллианти холис бошад. Абдурозиқ, блогер ва сурояндаи хурҷустаи тоҷик низ дар қатори ҳунармандони Болливуду Голливуд ҳамчун меҳмони фахрӣ дар тӯй иштирок дошт ва бо стораи маъруфи ҷаҳон дар як саф нишаст.